шоми 8 ноябри соли 2010 як духтар аз тарс ба рақами 911 занг мезанад ва дар телефон чунин садо шунавида мешавад. духтари зангзадагӣ Дженнифер Панг буд ва ӯ мегӯяд ки ба хонаи ӯ ҳуҷум карданд. баъди чунин суханҳо пулис дарҳол ба ҷои ҳодиса ҳозир мешавад. бале мутаассифона ё ин ки хушбахтона духтара метавонанд ки наҷот битиҳанд. барои чӣ хотир гуфтем хушбахтона ё ин ки мутаассифона? барои он хотире ки бародаро ин рубрикаи криминални расследование. он чизе ки дар охир рух мета ҳеҷ кас дар аввал интизор набуд. ҳамада салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали Сим Шарипов. бо шумо ҳастам автори канал Муҳаммад Шарипов. лайк мондан дар канал фаромӯш нагирен. оғоз мекунем барномаро. ва пеш аз барномаро оғоз кардан чӣ хеле ки медонем бародаро, мо дар видеои пешина дар бораи сарҳад гап задем ки як бародари мо ба сарҳад рафта омада буд. касе ки надида боша будрои подробнаш тамошо кунен. ва дигар одамоида ки чунин услугҳо дар кор боша, ҳам ба мошини майда ҳам ба самолёт. бародаро марҳамат ширкати парвоз авиа. ва бародаро ширкати парвоз авиа ин авиа каса аст, яъне ки шумо метавонед билетҳои ҳавопаймо ба даст биёрен. на танҳо гузаштани границаани бародаро, билетҳои ҳавопаймо ба тамоми ҷаҳон бо нарх хеле ҳам дастрас. рақамҳо дар болои экран. волидайни Дженнифер хеле ҳам муҳоҷирои муваффақ буданд ки аз Вьетнам ба Канада ҳиҷрат мекунанд. бале ҳар як шахсе ки ба дигар кишвар мекӯчад дар лаҳзаҳои аввали зиндагӣ бо хеле мушкилиҳои зиёд рӯбарӯ мешаванд. лекин волидайни Дженнифер аз рӯзи аввал падару модараш дар яке аз ширкатҳои мошинсозӣ дар шаҳри Арора кор мекарданд. бале дар рӯзҳои аввал зиндагии ӯ хеле ҳам оддӣ буд, лекин оҳиста оҳиста сатҳи зиндагишон ба ҳамин дараҷае мерасад ки ӯ метавонанд сум кор кунанд ба як хонаи хеле ҳам калон ва як чанд мошин. лекин чӣ хеле ки мо мебинем аз натиҷаи ин кор, ин барои хушбахтии ин оила басанда набуд. яъне ки гап дар бораи он буд ки падару модари Дженнифер ва бародараш Феликс чизе намехостанд ки ҳама падару модар мехоҳанд. яъне ки намехостанд ӯ азобойра фарзандашон бикашанд ки ино худшон кашидагианд дар ҳаёт. ва писаршон мехост ки на танҳо зуборшики мошин, балки яке аз истеҳсолкунҳои ӯ бошад. аз ҳамин хотир барои нақшаҳои худшон амалӣ кардан ӯ ба хулосае меоянд ки фарзандошона бояд ки хеле ҳам хуб бихононанд. Дженнифер дар хонданаш хеле ҳам аълочӣ буд ва ба ғайр аз ин шуғли дӯстдошта дошт лижаронӣ дар болои ях. дар нигоҳи аввал ин оила ҳамчун як оилаи идеал ба назар мерасид, то вақтере ки 8 ноябри соли 2010 тамоми ин идеал барҳам мехӯрад. бародаро, хуб тамошо кунен. агар ягон ҷоша нафаҳмида бошен қафо матҳат кунен, шитобе ки хуб ҳамара связ карда бутонен. видео хеле ҳам видеои ҷолибае. лайк мондан ҳатман фаромӯш накунен. ва касе ки медона бародаро, ширкати шифофармо метавонед шумо массаж, фитобочка, ҳиҷома бепул кунен. чӣ гуна ин кора карда мешавад? бо рақамҳои дар болои экран буда алоқа кунен. маълумоти бештара мерасонам ба шумо. ва ҳамчунин ин бародаро доранд доруҳои гиёҳӣ. шоми 8 ноябри соли 2010 камераи назоратии кӯчагӣ метавонад сабт кунад ки чӣ гуна ба хонаи Дженнифер се марди бегона ворид мешаванд. дар ин лаҳза дар хона қарор дошт Дженнифер, модари ӯ Бих ва падараш Хан. аз байни 18 дақиқа мегзара мардҳо хонара тарк мекунанд ва дарҳол баъди тарк кардани ӯ ба рақами 911 занг мешавад аз тарафи Дженнифер. албатта ки пулис ба ҷои ҳодиса ҳозир мешавад, лекин ин мардҳо аллакай дар ин вақт ҷои ҳодисаро тарк кардагӣ буданд. дар ошиёнаи деюми хона пулис Дженниферро дарёфт мекунад ки дастош баста дар дастаи лестница маҳкамае. Дженнифер бо пулис мегӯяд ки ҳангоме ки ӯ дар ҳуҷраи худаш қарор дошт ва бо телефон суҳбат мекард, шунавид ки касе ба хона ворид мешавад. садои қадамҳое ки ӯ мешунавид монанд набуд ба садои қадамҳои волидайнаш. аз ҳамин хотир ӯ ба хулосае меояд ки дар хона шахси бегонае. мувофиқи гуфтаҳои худаш вақте ки Дженнифер дари ҳуҷраи худша мекушояд, ғоратгаро пистолета ба тарафи ӯ дароз карда дасти ӯро бо бандҳои патинка мебанданд ва баъдан аз китфи ӯ гирифта ба ҳуҷраҳо мегардонданд ба ҷустуҷӯи пул. Дженнифер мегӯяд ки ғоратгаро 3 нафар марди сиёҳпӯст буданд. дар вақти ҷустуҷӯ кардан аз хона $2500 дарёфт мекунанд ки ин пулҳои худи Дженнифер буд ва ӯ ба даст овардагӣ буд дар вақти дарс додани фортепиано ва баъдан $1100 дигар ки
аз модараш буд. Лекин барои ғоратгаро ин пул басанда набуд. Ва бардор фаромӯш накунед чизҳоеро ки ман гуфтаам и мувофиқи гуфтаҳои худи Дженнифер и дар инҷа парвороти хеле ҳам калон интизор шавен барои ҳам хотир ба диққат гӯш кунед. Дженнифер мегӯяд ки барои ғоратгаро пул басанда набуд ва падари ӯ ҳаракат мекунад ба ӯ бигӯяд ки ӯ дигар пул надоранд. Дар ин лаҳза боша ғоратгаро духтара ба ошёнаи дуюм бурда дар дастаи лестница мебанданд. баъде ки духтара ба ошёнаи дуюм мебанданд духтар 5 садои тир мешнавад. яъне ки мувофиқи маълумотҳои худи духтар ӯро ба ошёнаи дуюм мебаранд ва падару модараша боша ба подвали хона ва дар уҷа мепаронанд. баъди чӣ духтар метавонад ки ба пулис занг занад. ва чӣ хеле ки шумо дар охири запис шунавиден як садои хеле ҳам дилхарош буд. ин садои доду фиғони падари ӯ буд. ба он нигоҳ накарда ки ӯ ду тир мехӯрад, яке дар китф ва яке дар сараш зинда мемонад ва барои ҷеғ задани кӯмак ба кӯча медавад. лекин мутаассифона модари духтар 100% мурдагӣ буд. вақте ки пулис ба ҷои ҳодиса ҳозир мешавад, падари Дженнифер аллакай аз ҳуш рафтагӣ буд дар натиҷаи хунравиш ва ягона шоҳиде ки ӯ метавонад бо ӯ суҳбат кунанд ин худи Дженнифер буд. дар нигоҳи аввал ба назар мерасид ки чӣ хеле ки Дженнифер нақл кард ҳамаш ҳамин гуна рух додагиай. лекин баъдан чизҳои мушоҳида карда мешавад ки ба асли воқеа ягон хел алоқамандӣ наметавонанд дошта бошанд. чӣ хел чунин ҳолат метавонад рух буда ки шахсҳои ғораткун ду нафара мекушанд, аз сеюмиша боша зинда мемонанд. чӣ хел чунин ҳолат метавонад бошад ки қотил шоҳид мемонад. чӣ манъ карда ӯро ки ӯ Дженнифера накушанд. саволи дигар ки агар мақсади ҷинояткоро ғорат мебуд, пас барои чӣ ҷинояткоро мошинҳои волидайни Дженнифера надуздиданд? ва аз ҳамада ҷолибиш он ки ягон техникаву таҷҳизоти дигари хона усубеста кашилоки падари Дженнифер пур аз пул буд. ӯро чӣ ба холӣ накарданд? албатта ҳамаи корҳо хеле ҳам шубҳанок ба назар мерасанд. лекин мо метавонем фикр кунем ки хай ғоратгаро ҷинояткоро на он қадар одаме буданд ки ақлошон созкор мекард. мумкин аст ки чунин иштибоҳҳо рух бита. лек гап дар бораи он аст ки бозам саволи дигаре буд ки пулисҳоро азоб медод. ин савол оне аст ки чӣ гуна Дженнифер бо дастҳои баста дар дастаи лестница тавонист ки бо пулис занг занад. ва баъд як чанд рӯз Дженнифера дубора ба бозпурсӣ даъват мекунанд. яъне ки дар ин бозпурсӣ пулис аз ӯ хоҳиш мекунад ки нишон бития ки чӣ гуна бо дастҳои баста ӯ тавонист ки ба рақами 911 занг занад. ман мехоҳам бинам ки чӣ гуна ту физически тавонистӣ ки телефонро аз камари худ ба даст биёрӣ. ин хеле ҳам муҳим аст. О қисми болои дасти маро бастанд дар лестница. Лекин дастҳои ман як ҷо бастагӣ буд. хоб а ту телефонро чӣ хел гирифтӣ? аз чӣ гуна занг задӣ? 911. ту дар ҳамин ҳолат гап задӣ? бале ман дод мезадам ба тарафи телефон. аз чӣ гуна ту садои телефонро шунавидӣ? балангӯякро васл кардам. яъне ки чӣ хеле ки мо шумо дидем Дженнифер метавонад ки боваркунона пулиса дар ҳақиқат доштани историяи ӯ. лекин пулис ҳоло ҳам бовар намекунад ва ӯро мепоянд. якум чизе ки бозам нигарон мекард пулиса ва хеле ҳам шубҳанок ба назар мерасид, Дженнифер духтаре ки 18 минути ҳаёти худаш хеле ҳам даҳшатнок буд, яъне ки ҳамун лаҳзае ки ғоратгаро ба хонаи ӯ даромада модараша ба қатл расонданд ки метавонистак падарашам аз даст бития, лекин дар ҷанозаи модараш ҳатто як қатраи оби чашмам нарезондагие. ва ягон хел ғамгинам ба назар намерасид. ям хеле ранги лангули ғамгин мешавад. шайтоно ҳамаш як почерки конкрети доранд. дурӯғ мегӯянд сахт намешаванд. ва ҷои дигари шубҳаноки ин ҳодиса рафтори падари Дженнифер буд ки кореро мекунад ки дигар падар набояд дар чунин ҳолат чунин рафтор кунад. яъне ки вақте ки ба ҳуш меояд ҷасади занша мебинад ва дар ин ҳолат чизе ки баъди одам бояд кунад чӣ кор бояд кунад? бале аз ҳол аҳволи духтараш бояд бохабар шавад ки ӯ зинда ё ин ки мурда. лекин падари ӯ наъбарот ба тарафи ӯ не, аз тарафи ӯ аз хона мегирезад. чунин рафтори ғайриоддӣ чӣ метавонад бошад? дар ин савол ҷавоб дошт танҳо хан, падари Дженнифер. лекин ӯ мутаассифона дар ин лаҳза аллакай ба ком меафтад ва баъди 3 рӯзи ком 12 ноябр ба ҳуш омада нақл мекунад. чӣ гуна ки ҳодисаро падари Дженнифер нақл мекунад, аз худи Дженнифер куллан тағйир дошт.
ин маънои ӯро дошт ки суханҳои Ҷеннифер дурӯғанд, лекин ин ягона дурӯғ набуд дар ҳаёти ӯ. яъне ки падари Ҷеннифер хеле ҳам сахтгир буд. чӣ хеле ки мо дар аввал гуфтем, ӯ мехостанд ки фарзандошон ӯ азобое накаша ки ино худшон дар вақташ кашидагиянд ва аз фарзандо хеле ҳам сахт талаб мекарданд ки ӯро хуб бихонанд ва тамоман ҳаёти ӯро идора мекарданд. лекин Ҷеннифер ин кора намехост ва метарсид ки наметавона он чизҳоеро бикна ки падараш аз ӯ мехоҳад, яъне ки аълочӣ бошад дар мактаб ва одами хуб бошад. ахирочида ин наметавонист одами хуб буда. чӣ хеле ки дар аввал гуфтем, дар хонданаш Ҷеннифер аълочӣ буд, лекин дар синфҳои болоӣ ӯ қафо мемонад ва зиндагии дутарафаро оғоз мекунад, яъне ки дурӯғгӯ мешавад. баҳои мактабиша қалбакӣ мекунад ва албатта баъди хатми мактаби миёна бо чунин боҳои паст ба донишгоҳи олӣ дохил шида наметавонад ва тамоми ин муддат волидайна фиреб мекунад. вақте дар дигар ҷо мегзарона, волидайн хиёл мекунад ки ӯ мехонад. акнун дар ин ҷо савол ба вуҷуд меояд ки дар вақти анҷоми хатми мактаб пас дар ин ҳолат чӣ кор мекунад? дипломи қалбакиро мехарад ва дар ин муддате ки ин қадар вақти озод дошт ки волидайн хиёл мекарданд ки ин мехонад, ин метавонад ки бо гурӯҳҳои на он қадар хуб ошно шавад ва дар чунин ҳолат духтари хуб Ҷеннифер Панг яке аз писарҳои баъд хатишинос мешавад, Дэниел Вонг. Дэниел якчанд сол аз худи Ҷеннифер бузург буд. аллакай ба дасти пулис афтидагӣ буд барои якчанд ҷиноят бо маводи мухаддир. албатта ки падари Ҷеннифер чунин дӯстписара қабул намекард ва Ҷеннифер ӯро аз волидайн пинҳон мекунад ва бо ӯ зиндагӣ мекард ҳамун вақтое ки волидайн хиёл мекарданд ки ин мехонад. чӣ хеле ки мо медонем, ягон хел донишгоҳ ӯ намерафт ва дар ин лаҳза боша нананае буд қатъи Дэниел Вонг. лекин як рӯз Ҷеннифер дар назди падараш шубҳанок ба назар мерасад, яъне ки ӯ дар рафторҳои ӯ чизҳои ғайриоддӣ мушоҳида мекунад ва аз ҳамин рӯ сар карда ӯро пайгирӣ мекунад ки дар натиҷа тамоми дурӯғҳои ӯро мефаҳмад. албатта дар натиҷаи ин кор падараш ба ғазаб омада тамоми таҷҳизоти алоқавии ӯро аз ӯ мегирад. бо он нигоҳ накарда ки Ҷеннифер 25 сола буд, лекин танҳо аз хона баромада метавонист барои дарси фортепиано. дар бораи Дэниел боша, падари Ҷеннифер мегӯяд ки бояд Ҷеннифер интизор шавад то мурдани падарша. вақте ки падараш мурд, ба Дэниела мебинад, яъне ки падараш мегӯяд ки ту дӯстписарта мебинӣ баъди марги ма, мақсад ки намебиниш дига то ман намурам то вақти ма зиндаем. лекин аз ҳамада хатогии калон ҳамин буд, яъне ки падараш хиёл мекард ки духтараш одамай ва барои ӯ падар аз дӯстписар дида бақадртарай. лекин мутаассифона падараш хато мекард. Ҷеннифер инсон набуд ва барои ӯ аз падар дида дӯстписараш бештар қадр дошт. чӣ хеле ки Дэниел мо гуфтем ҷинояткор буд, дар гурӯҳҳои ҷиноятӣ мегашт. ӯ медонист якчанд қотилеро ки метавонанд мушкилиҳои Ҷеннифера бартараф кунанд. яъне ки чӣ хеле ки падараш гуфтагӣ буд, дӯстписараш ӯ мебинад танҳо баъди марги ӯ. ӯ ба ин қотилҳо $10,000 метиҳад то ки ӯро аз волидайн озод кунанд. нақшаи беҳтарин ин духтар дар ҳамон ҳолати хок мехӯрад ки падараш зинда мемонад. вақте ки хам падари духтар аз кома бедор мешавад, ӯ ба полис мегӯяд ки вақте ки духтар аз ошёнаи дуюм ба поён мефаромад, дастҳои ӯ бастагӣ набуданд ва суҳбати ӯ бо ғоратгаро ба мисли рафиқ буд. баъди чӣ Ҷеннифера боз ба бозпурсӣ даъват мекунанд. баъди 9 соати бозпурсӣ Ҷеннифер омода буд ки асли воқеаро нақл кунад. лекин ӯ ҳақиқате набуд ки полис интизор буд. ин ҷавонҳо омаданд то ки тира бикушанд. яъне ки Ҷеннифер мегӯяд ки дар натиҷаи аз дӯстписараш ҷудо шудан, ӯ мехост ки худша бикуша, лекин ғайраташ намерасид барои кора кардан ва ӯ заказ кард қотил. вақте ки ӯ барои иҷро кардани ин заказ омода шудан, Ҷеннифер аз фикраш гашт, лекин барои админит кардани заказ пул надошт. яъне ки мефаҳмем ки чӣ бредае бародаро. яъне ки бо чунин версия омода буданд ки ба суд бароянд, лекин дар ин лаҳза полис Дэниел Вонга, яъне ки дӯстписарша ба бозпурсӣ даъват карда аз ӯ мепурсад. аз рафти оне ки дӯстписараш бо полис чӣ мегӯяд, ба хулосае омада мешавад ки ӯҳо маслиҳат кардагӣ нестанд ва дӯстписараш хиёл мекунад ки духтар
ҳама кора ростша гуфтагиае ва дар ин кор гунаҳгор кардагиае ура барои он хотире ки ӯ кӯмак кардагӣ ба духтарда барои дарёфт кардани қотил. Лекин дар ин ҳолат Дэниел Вонг ҳаракат мекунад ки ростша бигӯяд ки дар натиҷа ҳамин гунаҳе бигӯяд ки худша ҳифз кунад. Баъдан полис мефаҳмад ки Дэниел ба ӯ телефони ба ҷое додагиае барои алоқа кардан бо қотилҳо. Баъди ҳодисае ки дар хонаи ӯ рух метад, духтар симкартаи ин телефона мепартояд, лекин ақлш намегирад ки аз худи телефон озод шавад. Яъне чӣ хеле ки мо шумо медонем, сообщение дар симкарта не, дар худи телефон сабт мешавад. Полис метавонад ки ин сообщениёро бихонад ки ӯ бо қотил алоқа кардагиае. Пеш аз оне ки қотилҳо ба хона ворид мешаванд, Дженнифер ба ӯ менависад ки роҳи вип кушодае. ин маънои ӯро дорад ки дарҳои хона кушодаанд. Ва баъдан вақте ки камераи назоратиро мо тамошо кунем, ҳамчунин Дженнифер бо сигнал метаб ба қотилҳо ки ӯ метавонанд вориди хона шаванд. Яъне ки киштаву гирён мекунад чароғи ҳуҷраша. натиҷаи суд ҳамин хел мешавад ки ҳар се қотилҳо датаи ягумра ҳукми пушти панҷара мегиранд ва ҳамчунин судя манъ мекунад суҳбат кардани наздикоша бо Дженнифер дар турма. Яъне ки бародор дар охир мегум, мумкин е баъзе одамон нафаҳманд, мешава ҳамин хел срокҳое ҳастае ки одама 200 сол 300 сол ҳабс метан ё ин ки 2 та пожизнени 3 та 4 та 10 та пожизнени мисол. ҳамин чӣ гуна мешава барои чия? Чӣ хел одама 2 та пожизни метӣ? Одам ду ҳаёт надора ку. И барои он хотири ҳастае бародаро ки мешава дар рафти суд ки ауф мекунанд, мебахшанд ё ки срока кам мекунанд ё ки ягон амнистия ягон вай мешава, ҳамон одаморо мебахшанд. Мисол мегирем, агар ки ҳамин хел кор шава ки 1 та пожизнениро бибахшанд, а одаме ки 2 та пожизни дора вай всё равно мешина. 1 та дигаш мондагие ку. Барои ана ҳамин хеле хотир чунин ҳукумҳо ҳам ҳастае бародаро. Фикр рахтат дар бораи кор дар комментария бинависен, лайк мондан ҳатман фаромӯш накунед то ки видеоҳои баъди тез-тез барояд. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда.